салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Neka Top. давно буд ки дар ин канал видео набаромада буд, барое ки ҳайхтон медонед ки якчанд хабар шуда гузашт. Як моҳи охир бениҳоят моҳи вазбин буд барои тамоми ҷаҳон. Камтарак пауза гирифтем, абмазгават кардем, фикр кардем ки видео кунем, дарши накунем. Сабаб шахтон медонед ки барое ки монетизатсияра киштагиян дар территорияи Россия ва видеое ки мо мекунем даромад намебиёра. Ба ҳамин хотир мо фикр кардем ки дарши кор кунем ё накунем ва ба хулоса омадем ки даже агар план набиёра, мо дарш барои шумо видео мекунем. Намедонам барои чи, ман хеле ба хулоса омадам. Хулосаи гап, видеои имрӯза дар бораи дуздони шармандатарин, яъне дуздое ҳастанд дар дунё ки на ақл дорану на тамиз гуфти ҳамон гапо. Дуздиам ия чизе ҳаста ки ҳунарае, агар айҳудаш набурой худта шарманда мекунӣ ва номи дуздоям гарчанд ки ахмақона зӯчӣ накуна ҳамин гапи ман, номи дуздоям пас мезанӣ. Барои ҳамин қадр дар ин навори имрӯза дуздони беақлтаринро мебинем ки ба ин дуздии кардагишон номи дуздоро ҳатто пас кардагиянд. Ҳай бисёр гап намезанем, дар канал обуна мешавем, видеои нав ҳама рӯза дигар омадан мегирад, зангуларо пахш мекунем ва видеонавори имрӯзаро сар мекунем. Рафтем. моҳи феврали соли 2020 як мард дар Шанхай бо як корди қассобӣ дар дасти чихеле ки дестем вориди бонки сохтмонӣ дар Чин мешавад, дар ҷумҳурии мардумии Чин. Ва бовар кунед, ин дузд беақлтарин дузд ба ҳисоб меравад. Ба хотири чӣ? Ба хотири оне ки шишае ки дар байни кассир ва ин марди истодагӣ ҳатто бо силоҳҳо шикаста намешавад. Ва ин ахмақ боша, бо ҳамун корди қассобиш мебияд, таҳдид мекунад кассирша ва ҳатто бовар кунед, нигоҳ кунед, кассира ҳатто хандаш гирифта ки девонаи чияй ба корд омада, ира пуля гуфтанго тир намешканад шишара. Корд қатъи омада таҳдид кардааст ки кассара холӣ кун. Дар ҳолаш механда ва камтар баъд мисол муҳофизон ва ҳамроҳи полис омада ӯра аз ҳамин ҷо бо ҳамун армонҳое ки дар дилиш омада буд маҳкам карда мебаранша паси панҷара ва дар ҳамон ҷо мемонад. боз як дузди ахмақи дигар дар навбаи навбатӣ дар моҳи феврали 2018 мехост ки ҳамин хонара ва як мехкашака ё ки як ломай дар дасташ мебия, кепка дар сараш хонара дара ҳуй кардааст. Бениҳоят зур мезанад, бисёр вақт мекаша ва ӯ ҳатто намедонад ки дар болои сараш дар худи ҳамин вақт пеш аз оне ки ӯ ба кушодани дар шурӯъ карда буд, ӯро наворгирӣ дошт соҳиби хона аз ошёнаи дуюм. Ва шояд ки агар ҳамун кӯлоҳ шаи сараш мегирифт, медид ин марда, яъне ҳамун соҳиби хонара ки аз дуюм этаж ва нигоҳ кардестанд ва дар ҳолаш хандидестанд. Ва чӣ хеле ки аллакай ҳис карден, соҳиби хона пеш аз оне ки наворгирӣ кунад, аввал ба полис занг мезанад ва то омадани полис ӯ марда наворгирӣ карда мегирад. Ва дар ҳамин навор хуб мебинем ки 5-6 полис омада ӯро дар ҷояш бо дубинкаҳояшон латтукуб мекунанд, аз сабабе ки ютуб иҷозат наметиҳад, мо хеле видеоро размазват мекунем, нишон наметиҳем ва бениҳоят ӯро хуб латтукуб мекунанд. Билохира мебаранша паси панҷара. бо боварии комил гуфтам метавонем ки чунин дузди бадшанстаринро то имрӯз надидаед. ин ҷавоне ки дар болои ҳамин блоки кондитсионери да истодаен, боз ҳам дар ҳамин ҷумҳурии мардумии Чин ба қасди дуздӣ ба боло баромад ва аз бадбахтиаш дар ҳамон ҷо дармонд ва ҳатто фаромада натавонист. На танҳо дуздӣ карда натавонист, балки фаромада натавонист. ин дузди бечора аз тақдири баъдаш 2 рӯз 24 соат дар ҳамин ҷо истод ва ман намедонам чӣ гуна ӯ рӯзашро дар ин баландӣ гузаронд ва наафтид. ва сипас полисҳо ӯро хубакак аз байни ҳамин решоткаҳо, аз байни панҷараҳо гирифтанд, бурданша паси панҷараи турма. тамошобинони гиромӣ, дар навори навбатӣ боз ҳам ҳайронтар мешавем, чунки дуздоне ки дар ин ҷо ҳастанд ахмақтарини ин навор ба ҳисоб меравад. дар ин ҷо на як дуто, балки 6 то дузди ба гуфти худчон профи даромадагиянд. хулосаи гап дар инҷа чӣ хел мешава ва ахмақии инҳо дар чи аст? вақте ки дуздон ба дохили ин мағозаи электронӣ медароянд, ин ҳодиса дар Белгия боз ҳам дар соли 2018 шудааст, тахминан медароянд, соҳиби мағоза бошад ҳушёриро аз даст надода дуздонро фиреб мекунад. чӣ хел фиреб мекунад? мега ки ҳозир ман овқат савдо кардагӣ нестем, шумо метавонед ки равен соати 6 бегоҳ биёед, то он вақта касса пур мешава, хеле савдо мекунам, бисёртар шумо даромад ба даст мебиёред. ин дуздони ахмақ боша, албатта ки ба гапи ин магазинчӣ бовар мекунанд, мераванд ва албатта ки чӣ хеле шумо ҳис кардем, ин соҳиби магазин инҳоро фиреб кард. адари инҳо ба ҳисоб меравад, барое ки аз инҳодам мошенниктар баромад ва баъдан ба полис занг мезанад. полис албатта ки дар ҳоли дуздон механда ва бовар намекунанд магазинчиро. ба ҳар ҳол мебиянд на всяк случай дар паси ҳамин магазин ждат мекунанд ки ҳамин дуздо бо мебияд ё не. скорее всего боварӣ дошт полисҳо ки намебияд ин дуздо, барое ки кадом одами нормали баъди рафтан бо вақти муайянда мебияд соҳиби магазин дар он ҳолате ки в курсе ки дуз мезанад магазинша. ва албатта чӣ хеле ки фаҳмидед, дуздо ба ҳамун вақти муайян, яъне соати 6 бегоҳ мебиянд ва ҳангоме ки дар дуздӣ қарор доштанд, полисҳо зуд онҳоро дастгир мекунанд ва тавассути ин нафароне ки омада буданд, боқимондаи онҳоро низ ба даст гирифта ба зиндон меандозанд. ин гуна ахмақӣ, ин гуна беақлиро ман бори аввал танҳо дар ҳамин навор дидам ва ҳамроҳи шумо ман онро тамошо дорам. дар видеои навбатӣ як марди, як дузи беақл ба як азобое аз ҳамин сумкачаи духтар ҳангоми даромадан ба
дохили автобус медузад ва ҳангоме ки ӯ аллакай дузд аст ва метавонист ки дуздӣ кунад ва гирезад, не ки ронанда ӯро таҳдид мекунад. ба фикрам ки дар камера ғалат дист, серано ба полис мегӯем. албатта ки дузд аввал серано ба полис мегӯям, метавонист ки бигрезад, аммо намегрезад, телефонша ба духтар дар дохили автобус мепартояд, яъне телефонша бармегардонад ва баъдан меравад. дузди бетақдир. хай дашид видеоро тамошо мекунем. видеои навбатӣ бошад дар Бразилия гирифта шудааст тавассути камераҳои ҳимоятӣ дар кӯчаҳои Бразилия. чӣ гуна ки дар ин навор мебинед, ду мототсикл савор духтареро ки дар роҳ рафта истода буд, дар хиёбон рафта истода буд, таҳдид ба дуздӣ мекунанд. албатта духтар бошад ҳушёриша ай даст надода ба пушти мошин мегрезад ва монанди ҳамун давраи кӯдакӣ бори хеле медавонад дузда. дуз албатта ки уқ ҳам беақл набудай ва мефаҳмад ки гирехтан беҳтарай аз оне ки сумкаи ин зани донора бигирад ва мегузорем ба навори навбатӣ. дар навори навбатӣ мо мебинем ин дуздеро ки дар рӯзи равшан бо дидани дарвозаи бози хона дохили ҳавлӣ мешавад. каме баъд мутаваҷҷеҳ мешавад ки дар дохили ҳавлӣ яктон на, балки ду саг ӯро ҳамла карданияд. аз саросамагӣ ва аз тарс надонист ки дуз чӣ гуна аз хона гирезад. ҳамон як лаҳза пеше ки аз ҳамон дари кушода, аз даре ки ҳуй буд медрояд, вақти баромаданда кушодаш наметавона ай саросемагиша ва ёдаш мебурад ки дар ҳуй буд ва кӯшиш мекунад ки ба болои дар бигзарад. бадбахтӣ ин дуз дар он аст ки ӯ на танҳо дарро кушода натавонист, балки аз сагҳо гурехта натавонист, чунки ҳангоми гурехтан ҳамин саг, ҳамин ҳайвон тавонист ки дарро боз кунад. тамошобинони гиромӣ, дар ҳамин ҷо ман мехоҳам ки навори имрӯзаро ба охир расонам. видеоҳои навбатиро интизор бошед. агар ба шумо писанд омада шуд, дастгирӣ кунед бо лайкотон, дар комментария нависед фикротону ақидоатона. то видеои оянда дар паноҳи худо бошед. хайр.